салом дӯстон, ниҳоят баъди интизориҳои зиёд аввалин финали мусобиқаи аврупоӣ доир гардид ва ғолиби ҷуфти Байер Аталантам дар варзишгоҳи Авиваи Ирландия муайян шуд. Ҳарчанд ки дорусозони олмон фаворити ин финал буданд, вале дастаи соҳили Бергамо хапудам кори хирсро тамом кард. Дастаи Алонсоро мӯисафед Гасперини як намуд несту нобуд кард ки дигар на бахти баланд барояшон фоида карду, на ягон суръату санг. Ин ва дигар хабарҳои муҳими рӯз дар видеои имрӯзаи мост. Лайк қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якекс бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Таърифҳо ба ҷониби Байер дар масири мавсим бениҳоят зиёд буданд ва Аталанта албатта ба пуррагӣ фаромӯш шуда буд ки ба чӣ кор қодир аст. Зеро дастаи Алонсо воқеан кулли рекордҳои лигавӣ, минтақавӣ ва ҷаҳониро нав карда буд ва ба самти рекордҳои навин мештофт. Вале чӣ тавре дидем, дар роҳи требли мавсимӣ ба ногоҳ ба харсанги нокомӣ бархӯрд намуд. Ҳарчанд бисёриҳо аз Ҷанлука Скамака голҳоро интизор буданд, вале қаҳрамони финалӣ ва кафили пирӯзии дастаи Бергамо каси дигар шуд. Ин ҳам Адемол Лукман шуд ки на як голу ду гол зад, балки хетрик намуд. пирӯзии бузурги 3-0 зидди Байер на танҳо ҷоизаи Лигаи Аврупо барои итолиёвиҳоро таъмин кард, балки нахустин бохти мавсимӣ ва дардовар барои дорусозон гардид. Баъди рехтани сатили оби сард ба сари ливеркузиниҳо дар бозии ҷоизавӣ, дигар ягон дорӯе ҳам барои дастаи Алонсо малҳам нагардид. Ҳарчанд ки дастаи Алонсо аз рӯи тӯбдорӣ чақон буд, вале назди дарвозаи ҳариф камтар кораш омад накард. Баръакси олмониҳо, дастаи Гасперини зарбаҳои дақиқтари ҷониби дарвозаи рекордгузорон дошт. Ахиран чӣ тавре тарсу ҳаросам буд, бозии пӯшидаву эҳтиёткоронаи итолиёвиҳо сахт Байери мағрурро ҷазо дод ва афсонаи зебо дар иҷрои ин даста бо хэппи энд хотима наёфт. Яке аз хабарҳои ахири футбол дар олами трансферӣ бошад ин аст ки собиқ ҳамлавари Реал Мадрид ва мунтахаби Фаронса Карим Бензема мехоҳад ба Аврупо баргардад. Аммо тамрини фаъолона накардани ӯ бо ҳамдастагонаш ва ҷанҷолҳои берун аз футболӣ бо иштироки Ҳоҷӣ Карим аз аломатҳои пушаймонӣ аст. 10 голу 8 паси голӣ дар 26 бозӣ, албатта на он оморест ки дар Ал-Иттиҳод аз Бензема интизор буданд. Ҳамчунин натиҷаи пасти даставӣ ҳам оморҳояшро ба куллӣ ба фаромӯшӣ бурд. Рӯшан аст ки Бензема аз футболи арабӣ ва шароитҳои он сахт безор асту худ низ борҳо дар ин бора сухан карда буд. Журналистон ҳатто як замон аз ӯ пурсон шуданд ки чаро ба мисоли Реал Мадрид зиёд голзанӣ намекунад. ӯ албатта дар посух гуфта буд ки барои ин бозингарони олидараҷа ва ҳамдастагони хуб доштан зарур аст, яъне ба таври ошкоро гуфтан аз заифии ҳамдастагон худ аз худ ба муҳити даставӣ ва натиҷаҳо таъсир мекард. нисбати Бензема зиёд гузашт кардан ва ба хотири паст нашудани эътибори чемпионат ва ҳифз кардани имиҷи кишвар хостанд ки дар миёнаи мавсим Ал-Иттиҳодро тарк накунад. Баъди он ки Бензема чандин бораҳо аз шарту шароити бошгоҳӣ ва сатҳи футболи арабиён гиламандӣ кард, ҳатто барояш пешниҳод ҳам карданд ки ӯ метавонад дастаҳои беҳтарро аз ҳамин кишвар интихоб кунад. Вале ба хаёлам дар Арабистон дили ӯ дигар аз ҳамаи чӣ мондааст ва ӯ дақиқан нияти бозгашт ба Аврупоро дорад. Атрофи бозгашташ ба Лион ҳам зимистон зиёд менавиштанд ва яке аз муддаиёни МЮ ҳам дониста мешуд. Дастаи Олимпик Лион то ҳол баҳри шомил кардани дастпарвари хеш талош меварзад ва мумкин баъди Ҷордан Хендерсон дуюмин камбеки ситораи футболӣ ба Аврупо ҳам сурат гирад. Дар Италия бошад новобаста аз он ки Макс Алегри Юверо аз бутлоқи буҳронӣ бароварду ба мавқеи Лигаи Чемпионҳо расон ва дар охир бо соҳиби ҷоми Италия намуд, вале бидуни шунидани ягон миннатдорӣ аз Турин ҷавоб дода мешавад. Ювентус наздик бар он аст ки сармураббии Болония Тиаго Мотаро сармураббӣ таъин мекунад. Он натиҷае ки Мота бо дастаи нисбатан заиф нишон дод, албатта ки таваҷҷӯҳи моликони Юверо сахт ба ҷонибаш ҷалб кард. Аз ин рӯ Алегрии сарвайрон ки дар охири мавсим боз журналистонро лад кардани буд, аз кор ронда шуд. На пирӯзӣ дар финали ҷоми Италия зидди Аталанта барояш кӯмак карда тавонист ва на ишғоли зинаҳои баланд дар Серия А ба додаш расид. Ба гуфти Фабрицио Романо, корҳо атрофи таъинкунии Тиаго Мота ба ҳайси сармураббии Ювентус ба хубӣ пеш мераванд. Мутахассиси 41 сола бояд ки бо зарофаҳо то соли 2027 шартнома имзо намояд ва маоши корияш бояд ки на кам аз 5 миллион евро дар як мавсим бошад. Даромади гап маошашро боз аз Рабио зиёд накунанд ки модари
сари Рабио ба сари раисони Юве ҷанҷол мебардорад. Агар гап сари Алегри равад, ӯ бори дуюм аст ки бо Ювентус кор мекунад. Бори нахуст ин мураббии 56 сола аз соли 2014 то соли 2019 дар Юве мураббӣ буд ва 5 бор дар Серие А ва ҷоми Италия ва 2 бори дигар дар Суперҷоми Италия қаҳрамон гардида буд. Ҳамчунин 2 маротибаи дигар Алегри ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад. Мота бошад бо Болония тавонист дар зинаи сеюми ҷадвал қарор бигирад. Барои Мота Болония сеюмин даста баъди ҷавонони ПСЖ буда дар Италия ӯ ҳамчун Ҷеноа ва Спеtsiяро тамрин додааст. Хулос ки Ювентуси бузургро ба як мураббии ҷавон бовар мекунанд ва мо танҳо мушоҳида мекунем ки дар мавсими нав маъруфтарин дастаи Италия метавонад ба ҷойгоҳи худ баргардад. Дар Испания бошад Мемфис Депай мавқеи худро пайдо карда натавонисту ахиран ҳамчун агенти озод аз Атлетико Мадрид меравад. Ба фикрам барои он ки испанӣ несту қиёфааш барои Элчоло писанд омадааст. 6 голу 1 паси голӣ албатта на оморест ки аз Депай интизор буданд, аммо он қадар бозиҳои зиёд ҳам нагузаронидааст. Масалан дар Лигаи Чемпионҳо Депай ҳамагӣ 3 бозӣ дорад ва 1 гол ҳам ба сама расонидааст. Ин ҳамловари 30-солаи мунтахаби Нидерланд аз соли 2023 инҷониб дар сафи Атлетико баромад дошта ба ин даста аз Барса гузариш анҷом дода буд. Дар сафи Барса бошад дар 2 сол ҳамагӣ 42 бозӣ гузаронид ва 14 гол дар омор дорад. Моҳи январи соли гузашта Мемфис бо трансфери 4 миллиона ва шартномаи 2.5 сола ба Мадрид омада буд ва ахиран 1 сол нагузашта ки ӯ боз ҳам бекор мемонад. Депай он ҷо албатта ки барои хави писанд наомад ва инак муносибати Симеони ҳам нисбаташ сард шуд. Бозигари дар ин сину сол 1-2 сол дар Арабистон метавонад дар майдонҳои футбол бошад. Агар оморҳои Депайро дар МЮ як тараф гузорем, бозии ӯ дар сафи Олимпик Лион боис шуд ки як замон Барса ба тани ӯ пироҳани худро пӯшонд, вале бо мурури замон дар Барселона Мемфис ба фаромӯшӣ рафт ва ба назарам баъди рафтан аз Атлетико Мадрид дар Испания ба зудӣ ӯро аз хотир мебарорем. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.